ассалому алайкум ба ҳаме бародарон ва хоҳарони мусулмон. ҳозир ман ба шумо як қиссаи ҷолибе нақл мекунам, ки барои мову шумо иншоаллоҳ ки дарси ибрат хоҳад шуд. Ва агар дар қисса хатогӣ кардам, аллоҳ маро мағфират кунад ва аз ҳамаи шумоён маъзарат мехоҳам. оё мехоҳед дӯсти ҳақиқиятонро шиносед? пас ин қиссаро бо диққат гӯш кунед. ҷавоне дӯстони зиёде дошт ва хеле шод буду ягон лаҳза вақташро бе ягон дӯсташ намегузаронид. рӯзе падар ба писараш мегӯяд: писарам, бояд ту хонадор шавӣ ва дар ҳаёт соҳиби дӯстрӯякое бошӣ. писар қабул мекунаду рӯзи тӯйро муайян мекунанд, ки аз тарафи корхона ба хотири кори заруре ҷавонро ба шаҳри дигар мефиристанд. ҷавон ба падараш мегӯяд: падарҷон, ман ба шаҳри дигар меравам, лек то вақти тӯй бармегардам, аммо фурсат надорам, ки дӯстонамро ба тӯям даъват кунам. аз ин сабаб мехоҳам шумо дӯстони маро ба ин рӯзи хушбахтиам даъват намоед. падар розӣ мешавад ва мегӯяд: писарам, хавотир мабош, ҳамаи дӯстҳоятро даъват мекунам. падар ба ҳамаи дӯстони писараш як занг мезанад ва мегӯяд: писарам ба мушкилие дучор шудааст, илтимос, фалон рӯз биёед. вақте ҷавон аз сафар бармегардаду либоси шаҳиро ба бар мекунад, мебинад, ки дусе дӯсташ дар тӯяш иштирок дорад. халос аз падараш мепурсад, ки эй падар, дӯстони маро даъват намуда будед? падар дар ҷавоб мегӯяд: бале писарам, маълум ки ин дусе нафар дӯсти ҳақиқият будаасту дигараш не. агар дигаронаш низ дӯстат мебуданд, дар ин рӯз ин ҷо мебуданд. ҷавон аз падар ташаккурӣ мекунаду мегӯяд: падар, миннатдорам аз шумо, ки дӯстони ҳақиқиямро бар ман равшан намудед. чунончи худованд дар сураи Аср ояти 3 баён мекунад: иллаллазина аману ва амилуссолиҳоти ва тавосав билҳаққи ва тавосав биссабр. магар онон ки имон овардаанд ва карданд корҳои неку ва таъкид намуданд якдигарро ба дини ҳақ ва таъкид намуданд якдигарро ба сабр. яъне дӯстии ҳақиқӣ ҳамон мебошад, ки якдигарро ба дини ҳақ ва ё дар мушкилиҳои зиндагӣ ба сабр таъкид менамояд.